Аё модар, шунидам пир гаштӣ. Аҳа. Ба роҳи бачаат дилгир гаштӣ. Маро тақдир берун аз ватан кард. Офарин. Ту ғамбемори ин тақдир гаштӣ. Саломат бошед. Ин мисраҳои шеърӣ ба хотири шумо буд, модарони Модарони азиз. Азиз. Рӯзи модарон муборак шавад. Идатон муборак, модарони азиз. Медонед чи, дӯстони азиз, ногуфта намонад, саҳнаҳои нав насиб бошад, сабт карда истодаем, пешкаши шумо мегардонем беҳтарин саҳнаҳо. Зинда бошед, рӯзи модарон муборак. Ом месӯзанак, ай ҳами майни сар, ай ҳами ҷайку ам боло то инами мана ҳам месӯзада и пара. Хай, аку ҳичи нашида, аку ҳами хута ки тунук мекунӣ, дига касал мекунӣ, мепартоӣ. Эй. Ам як камтар ҷағит шикаста, бинит шикаста, тагаки чашмиди агар фингал шида, тамом. Барои ҳами қакор духтур файрод кунӣ. Оба чи ба Худаш ба худаш соз меша, зиқ наша мардак. Хе, як кор бори хонара ки хеле хита мепартоӣ, тунук мекунӣ, якбора касал шидан мегирӣ. Хе, қафои кор бори хона шавем, хе, хурмоҳоро мечинем. Хурмоҳоро бичин, худи тоқа мечинем, не ҳиндоро бикафон, алови паловира ку, и хоно хунук шидага уже. Я майда дар ҷони ғаниматмон роҳат кунем. Кадоми тахтах кардаса? Оли бо ягон одами касали хабаргира. Хай, одами касали хабар мегиран охи, ҳама ҳама ранги ту одам бераҳм меша охи. Ассалому алайкум. Ассалом. Созе, назе, хубе? Соз. И Раҳмат. Дарвозаи ҳавлитон кушода, и қадод задам, ҳеч кар омад, гуфтам, мумкин дар ҳамин хонаянда. Ҳо, нафаҳмидем, биедрои Ҳама ҳамшая. созе, андаҷон? Меша, раҳмат. Шумо И ҷурае монда ки ҷоя? Ҷуратон намиҷа ба пӯш хиша партута хова. Чӣ гап, тинҷа охи? Инҷа бидрои пурсе хича. Э, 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 бача, тинҷа, ту чо кади сару рӯи варам кадагиай? Ой, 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 ассалому алайкум. Во алайкум салом. Сози, тинҷи? Худоро Саломатӣ. шукр, нағз, раҳмат. И сару рӯта чо кади варам када? Е, замбур газиде. Замбур газид? Э, биё, шӯхилаки нахо, замбур бигазам, қабарам кунам. Бовар намекунӣ, замбур газид мегум, некем безор кади, эй, гав зада наметон, ғам натема, замбур газид гуфтеса. Нахо, замбур бигаза, и қабарам кунам, ӯ чӣ хали замбур буд? Ту неке қимон кади, бародар, ҳами замбур нав шиш гуфт мегазум ки янгат ҳаму замбура ҳами лапотқати зада кушт.